Салому алейкум, бародару, аку, хуару, апу. Дидистен РВП ВНЖ, яъне вид на жительство. Кадомида ки дар кора дар канали ман, канали Коля Таҷик обуна шавед. Агар ба як шарте ки РВП-тон дар кор шава ё ки вид на жительство ё ки гражданство даст бурданен, иншаалло ёрдам мекунам, ай дастам мебиёям. Фақат як хоҳиш, одамое да ки дар кора, одамое ки паспорти печати фаршивӣ надоранд, ҳамон одамо муроҷиат кунем дар канали Коля Таҷик. Муроҷиат кунем. Мақсад айдастмон мебиёзи ҳами кор. РВП вид на жительство, гражданство. Касе патент дора, омода мешава. Одами патент надора ё мисол печати фаршивӣ дора ё паспорти фаршивӣ дора, мо ҳеҷ кор кардан наметавонем дар хали одамо. Кадомида ки реально дар кора ё маҷбура ё ки мехоҳад айдаст ҳами кор, ҳами РВП бигира ё ки вид на жительство бигира, марҳамат дар комментариҳо бинависен. Дар тагиш номеротона ё ки ман номерои худам менависам. Алоқа да буроен, айдастмон омадагиша боша буд мекунем. Юристое ки ҳастанд, интернет дар партофтагиа худошона, мақсад бисёр тоҷикомона дидем, ҳамон юристо да обрашатся мекунанд, 30,000 да мекунем мегӯянд, 30,000ша мегиранд, боиси 60,000 ҳам хел давонда мегарда. Ҳами бисёри бад рава ина нархҳои ҳами чиза ман ҳозир дар шумо мегӯм ки нархи давлатӣ аввали худаш чанд сума 1600 рубл квитанса ай духтур мегирен, квитанса барои РВП, барои вид на жительство 3500 рубл госпошлина меспорен. Ина дидестен госпошлина навистага. Ина ана мақсаду қадар пули қимат намерава. Агар ҳамин одаме ки дар ҳақиқат кардани боша, чем ҳамин патента РВП бигира, ӯ хуба. Ва дар хонаи худам мақсад регистратсияш мекунам. бо дарши қатишбу гап мезанем. Мақсад арзон кардан метавем ра. Кадомида дар кора марҳамат дар комментария бинависед.